ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. моҳи апрели соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри босонии панҷакент як қатор иншоотҳоро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода буданд. айни замон иншооти мазкур чӣ тавр фаъолият менамояд? раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода нахуст бо фаъолияти соҳабии муассисаи давлатии таваллудхонаи марказии шаҳри панҷакент ва меҳмонхонаи панҷакент плаза шинос гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон санаи 14 апрели соли ҷорӣ зимни сафари кории хеш ба шаҳру деҳоти панҷакент бинои нави муассисаи давлатии таваллудхонаи шаҳри панҷакентро мавриди истифода қарор доданд. бо мақсади ошно шудан аз рафти фаъолияти ин беморхона раиси шаҳри панҷакент холиқзода абдухолиқ ба таваллудхонаи шаҳри панҷакент ташриф овард. бинои муассисаи давлатии таваллудхонаи шаҳрӣ барои 80 кат пешбинӣ гардида шароити хизматрасонии тиббӣ ба модару кӯдак мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ба роҳ монда шудааст. иншооти тандурустӣ бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент бо сифати баланд сохта шудааст. бино аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда дорои шароиту имкониятҳои нави хизматрасонӣ ба модару кӯдак мебошад. дар таҳхонаи иншооти навбунёд ҳуҷраҳои бойгонӣ, амбори нигаҳдории маводи доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ, толори маҷлисгоҳ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон ҷойгир мебошад. мутобиқи лоиҳа бинои таваллудхонаи шаҳрӣ аз 6 шӯъба иборат буда табибон бо истифода аз таҷҳизоти пешрафтаи тиббӣ ба занон ва тифлони навзод хизмат мерасонанд. зимни боздид раиси шаҳр аз рафти фаъолияти таваллудхона ва корҳои ободонӣ шинос гардида бо табибони беморхона суҳбати ошкоро анҷом дод. зимни суҳбат бо кормандони таваллудхона раиси шаҳр эшонро вазифадор намуд то дар пайи иҷрои вазифаи хеш масъулиятро эҳсос намуда хизмати бо сифати тиббӣ расонанд. дар идомаи боздид раиси шаҳр аз вазъияти беморон дидан карда ба онҳо саломатии хуб таманно намуд ва изҳор дошт ки чӣ хизмате лозим бошад мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент ҳамеша барои кӯмак омода мебошад. яке аз иншоотҳои ҷашние ки пешрои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни сафарашон ба шаҳри панҷакент ифтитоҳ намуда буданд меҳмонхонаи панҷакент плаза мебошад ки раиси шаҳри панҷакент холиқзода абдухолиқ аз фаъолияти ин меҳмонхона дидан намуд. меҳмонхонаи панҷакент плаза аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ далер ҳамроқулов бо тарҳи муосир ва мутобиқ ба санъати баланди меъмории миллӣ ва унсурҳои шаҳрсозии замони имрӯза сохта шудааст. пас аз сохта ба истифода додани меҳмонхона 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шуданд. мувофиқи лоиҳа бинои меҳмонхона аз таҳхона ва 6 ошёна иборат буда 37 ҳуҷраи люкс ва стандартӣ дорад. дар меҳмонхона дар як вақт ба 70 мизоҷ хизмат расонида мешавад. ин омил ба ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба шаҳри бостонии панҷакент махсусан мавзеъҳои тарихӣ мусоидат хоҳад кард. дар ошёнаи якуми меҳмонхона тарабхона бо 80 ҷойи нишаст ҷойгир мебошад ки дар он барои меҳмонон хӯрокҳои болаззати миллӣ ва аврупоӣ омода ва пешниҳод мегардад. дар меҳмонхона хизматрасонӣ ба мизоҷон ва сайёҳони дохилию хориҷӣ мутобиқ ба сатҳи байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. раиси шаҳри панҷакент холиқзода абдухолиқ ба маъмурияти меҳмонхонаи мазкур барои минбаъд хуб ба роҳ мондани фаъолият ва хизмат расонидан ба мизоҷон дастуру супоришҳои мушаххас дод. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. идомаи ин мавзӯъ маврид ба зикр аст ки раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода бо дигар иншоотӣ аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳ гардида буд. аз ҷумла аз муассисаи томактабии маърифатпарвар, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 ва маркази савдо ва хизматрасонии Убайдулло шинос шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома.
раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рафти фаъолияти муассисаи томактабии маърифатпарвар дидан намуд. Муассисаи томактабии маърифатпарвар иншооти соҳаи маориф дар заминаи дастгирии ҳукумати мамлакат дар самти фаъолияти бахши хусусӣ аз тарафи соҳибкор Муаззамхон Ансорӣ сохта шудааст. Бино аз 3 ошона иборат мебошад. Дар маҷмӯъ дар Кӯдакистон 400 нафар наврас ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Муассисаи томактабии маърифатпарвар аз синфхонаҳои муҷаҳҳази рассомӣ, мусиқӣ, рақс, забономӯзӣ ва толор барои варзиш иборат мебошад. Бо назардошти шароити мусоиди таълим дар маҷмӯъ 13 гурӯҳи кӯдакон ба тарбия фаро гирифта мешаванд. Бунёди Кӯдакистон барои амалишавии яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фарогирии бештар ба таълими томактабӣ мусоидат мекунад. Дар муассисаи томактабии маърифатпарвар 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин шудаанд. Таълим дар муассисаи томактабӣ бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ба роҳ монда шудааст. Шароити мусоидӣ фароҳам гардида, ки ба стандартҳои байналмилалии таълим мутобиқ гардонида шудааст, имкон медиҳад, ки кӯдакон шурӯъ аз даврони якуми таҳсил бо бартариҳо ба омӯзиш фаро гирифта шаванд. Зимни Бозид аз муассисаи томактабии маърифатпарвар раиси шаҳр бо тарбиятгирандагон суҳбат намуда, барои боз ҳам хубтар ба роҳ мондани сифати таълиму тарбия дар муассисаи томактабӣ ба мураббиёни ин муассисаи томактабӣ дастурҳои мушаххас дод. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 ба номи Спитамени шаҳри Панҷакент дидан намуд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 аз 3 ошона иборат мебошад ва он барои 806 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. Бино дорои ҳуҷраҳои корӣ, хонаи омӯзгорон, 17 синфхона аз ҷумла синфхонаи фанҳои биология, физика, химия, технологияи иттилоотӣ, ҳамчунин китобхона ва толори маҷлисгоҳ барои 230 нафар мебошад. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 барои татбиқи барномаи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ва омӯхтани забонҳои хориҷӣ тамоми шароит фароҳам мебошад. Зимни суҳбат бо омӯзгорони муассисаи мазкур, раиси шаҳр қайд намуд, ки дар таътили тобистона корҳои боқимондора ба анҷом расонанд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рафти фаъолияти маркази савдо ва хизматрасонии Убайдулло боздид ба амал овард. Маркази савдо ва хизматрасонии Убайдулло аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Асадулло Муродилоев бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. Иншооти мазкур аз 9 ошона иборат буда, дар ошонаҳои болои он манзилҳои 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ ҷойгир карда шудааст. Қабати якуми иншоот коргоҳи дӯзандагии мағозаи фурӯши либосҳои мактабӣ ва маҳсули ҳунарҳои мардумиро дар бар мегирад. Дар коргоҳи дӯзандагӣ, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз мебошад, 60 чевари маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. Дар коргоҳи дӯзандагӣ истеҳсоли сарур либоси мактабӣ ба роҳ монда шудааст, ки миқдори муайяни хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакентро бо сару либоси мактабӣ таъмин менамояд. ҳамчунин коргоҳ барои мардону занон ва кӯдакон либосҳои зебову шинам истеҳсол менамояд, ки аз лиҳози сифат рақобатпазир аст. Зимни Бозид раиси шаҳр ба соҳибкор Асадулло Муродилоев барои минбаъд низ хуб ба роҳ мондани фаъолияти корӣ дастурҳои мушаххас дод. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусейн Солиҳов. идомаи барнома масъалаи дар сатҳи баланди сиёсиву ташкилӣ ва фарҳангӣ таҷлил намудани 25 солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ зимни ҷаласаи кории муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина баррасӣ гардида дар назди масъулин дастуру супоришҳои мушаххас гузошта шуд. таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина ҷаласаи корӣ оиди омодагиҳо ва дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 25 солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ баргузор гардид. Дар ҷаласа муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина қайд намуд, ки мо бояд дар сатҳи баланди фарҳангиву маърифатӣ ҷашни 25-солагии ваҳдати миллиро таҷлил намоем. Вобаста ба ҷашн бояд атрофи ҳамаи биноҳо, корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳо бо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон ва шиору овезаҳо оро дода шавад. ҳамчунин ташкили барномаҳои фарҳангӣ низ дар назар аст.
дар ҷаласа чанде аз иштирокчиён фикру андешаҳояшонро вобаста ба дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни ваҳдати миллӣ баён намуданд. ҷаласаро муовини раиси шаҳри Панҷакен Нақиби Парвина ҷанбаст намуда изҳори боварӣ намуд, ки мо дар якҷоягӣ метавонем ҷашни бузурги миллӣ 25-солагии ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланд таҷлил намоем. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Милҷон Холов. дар асоси нақшаи чорабиниҳои шӯрои вилоятӣ ва шаҳрии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон аз тарафи хонандагон ва донишҷӯён дар мавзеъҳои Эмомалӣ Раҳмон, асосгузори сулҳу ваҳдати тоҷикон, Тоҷикистон ватани азизи ман иншоҳо навишта шуданд. дар асоси қарори шӯрои вилоятӣ ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ба 5 нафар донишҷӯёну хонандагони шаҳри Панҷакент барои иншои беҳтарин сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. Şöyle vilayeti vakti bile ve yoy Tojikiston başlı bir idi vakti olsun vilayeti inşoy beklerin در موضوع Tojikiston vatani aziz imam barguzor kardı bu ve bu میخواهیم که با والیبال آزمون inşoy beklerin در موضوع Tojikiston vatani aziz imam که در اینجا چند نفر خوانندگان عزیز حضور دارند همین سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده باشیم با اجازه شما آنها را با والیبال تقدیم می‌کنیم. ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон шӯрои вилояти сулҳ сипоснома Гӯлодзода Садринисо донишҷӯи курси 4-уми донишкадии омӯзгории Тоҷикистон бахшида ба 25-уми рӯзи ваҳдати миллӣ бо сипосномаи мазкур сарфароз гардид. ҳаминҷо ҳамзамон ёдовар мешавем ки ҷиҳати омода намудани чунин донишҷӯён ва ҷиҳати камолоти маънавии донишҷӯён нақши устодони ҳамин донишгоҳ донишкада аз ҷумла Мизрок Ғаффорзода калон аст ки мо эшонро низ арзи сипос мекунем ва муборак шавад ин тӯҳфаҳои шогирдон. ва ҳамзамон бо ҳамин сипоснома сарфароз мегардад Умар ва Шодона магистранти донишкадии омӯзгории Тоҷикистон. Амурозода Таманно хонандаи мактаби таҳсилоти миёнии умри рақами 1 ба номи Разим шаҳри Панҷакент. Моҳчеҳраи Ҷӯрабек хонандаи муассиси таҳсилоти миёнии умри рақами 52 шаҳри Панҷакент. Муҳаммадиева Шифо хонандаи гимназияи деҳаи Гӯсари шаҳри Панҷакент. ҳамзамон аз ҳамин фурсати муносиб истифода карда модари ҳамун хонанда ҳаминҷо ҳузур дорад. Ман мехоҳам ки китоби пешвои муаззини моя ҳадя кунам. Марҳамат модари ва ҳамзамон ба устоди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мизрок Ғаффоров марҳамат. Ташаккур барои таваҷҷӯҳ. бо иқдоми табибӣ шинохта номзади илмҳои тиб Мулло Зуҳур Тоҳирӣ дар мавзеи хушбоду ҳавои деҳаи Пудхини ноҳияи Айнӣ табобатгоҳ истироҳатгоҳ фаъолият менамояд. дар деҳаи Пудхини ноҳияи Айнӣ осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ бо инфрасохтори замонавӣ амал менамояд ки шумораи истироҳаткунандагонаш зиёд аст. масофаи он аз шаҳри Душанбе 140 километр, аз шаҳри Хуҷанд 160 ва аз маркази ноҳия 12 километр дур аст. он аз 1 апрели соли 2019 ба кор оғоз намуда дар хизмати мардум аст
ва баҳри истироҳату табобати сокинон ҳама шароитҳоро фароҳам оварда аст. Осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дар болои рӯдаки пуршӯру шар ва манзараи нотакрор ҷойгир аст. он дар макони бисёр муносиб ҷойгир буда чор самташро боғу теппаҳои сарсабз ва кӯҳҳои сарбаафлок кашида иҳота карданд. асосан дар осоишгоҳ маризон бо бемории фишори хун, санги гурда, талха, меъда ва рӯда ба табобат фаро гирифта мешаванд, ки дар ин бора доктор Тоҳирӣ худ чунин мегӯяд. инсон энергия аз дарахт мегирад, аз об мегирад, аз хок мегирад, аз замин мегирад. Инсон аз инсон энергия мегирад. Мана ҳозир мо зери дарахти зардолу шитем, ҳамин зардолу бинед ба 100 дар дору ҳаст. яъне ки аз ҳамин агар гӯем имрӯз панангину, рибаксину, кардамагнин мегӯн, агар шумо ҳар рӯз 2 дона ё 4 донаша хӯред, дили шумо кораш мутадил мешавад. ҳозир гуфтаги ҷо ҳаст, одамои дарозум 120-150 сол мемиланд, қариб ки ҳар рӯз 2-3 дона ҳамин зардолу пок истифода мекунанд. дар даромадгоҳи осоишгоҳ шиёру овезаҳои роҳҳои мухталифи табобату дарозумрӣ, нишонаи бемориҳои гуногун ва панду андарзҳои бузургон дар варақҳои сафед навишта дар роҳрави дусамтаи он насб шуданд. ҳуҷраҳои хоб бо катҳои якнафара ва дунафара, халоҷо ва ҳаммом бо оби гарму хунук, ҷои дастшӯӣ ва телевизиону яхтонҳо муҷаҳҳаз гардонида шуданд. дар 2 ҳуҷраи дигари утоқҳои табобатӣ тамоми таҷҳизотҳои зарурии тиббии нодир мавҷуд буда баҳри табобати беморон истифода мешаванд. ҳангоми суҳбат бо мо табобатгирандагон аз шароит ва тарзи хизматрасонӣ дар осоишгоҳ гуфтанд. осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ мана омадаем, мана худо шукр, мана рӯзи сеюм аст ки ман мана гирижа дунёнам буд, мана поҳо хароб мешуд, мана омадаем бо худо шукр рӯзи сея. ман уҷа фаҳми дига хест кардам, тамоми раён уҷа гирижи миён дардаш кам шуд, кумшо рафт, мана поҳо бо дард накарос ҳозир, ҳозир анаки нағзай. бобинем тамоми растанаи ва гиёҳҳои нишон додан бо рӯи ҳамин табобат ростем, ҳамеш худо шукр мешавад. тамомаш нағзай. хунумаҷӯ одиғҷо ҳамеш мешавад. ҳамзамон боғи рамзии 100-солагӣ дар саҳни осоишгоҳ воқеъ буда, он ҳамчун хоҷагии деҳқонӣ дар масоҳати 4 гектар доман густурдааст. ин боғ ба зебоии осоишгоҳ боз ҳам ҳусни дигар зам менамояд. дар воқеъ табиати дилкаш ва тарзи табобат боиси шифо ёфтани чандин дардҳои мизоҷон гардидааст, ки эшони сипосгузории хешро баён медоранд. ман истиқоматкунандаи ҳамин ноҳия ҳастам. ман дасту поҳом дард мекард, миёнам дард мекард. ман дар ҳамин ҷо табобат гирифта анчи беҳтар шудам. ман тамоми ҷо чарх зада балинсоҳо рафтам, ҳис накардам худамро. ман дар ҳамин истиқоматкунандаи доктор Тоҳирӣ табобат гирифта дарди миёнам кам шуд, дасту поҳом аз дард монд. дар оянда низ Мирзо Юсуф Тоҳирӣ талош менамояд то шароитро барои қабули шаҳрвандон боз ҳам беҳтар намуда, бо техникаҳои замонавӣ ва гиёҳҳои шифобахши табиӣ ба дарди сокинон даво бахшад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр.